давоми 9 моҳи соли ҷорӣ дар вилояти Суғд 750 нафар ба маркази саратоншиносии вилоят бо бемории саратон ба қайд гирифта шудааст. Ин далелро муовини директори маркази саратоншиносӣ дар вилояти Суғд баён намуд. маркази саратоншиносии вилоят зиёда аз 10 000 нафар шаҳрвандон муроҷиат намуданд. аз онҳо 750 нафар бемории саратон дарёфт карда шуд. ҳамагӣ 3000 бемор ба шӯъбаҳои маркази мазкур бистарӣ гардида, аз онҳо 150 нафар бемор ба муолиҷаи нурӣ, 700 нафар бемор ба амалиётҳои ҷарроҳии гуногун гузаронида шуд. дар таркиби беморони саратон дар ҷойи аввал бемории саратони ғадуди ширӣ, дар ҷойи дуюм бемории саратони гарданики бачадон ва дар ҷойи сеюм бошад бемории саратони меъда меистад. мутахассисон мегӯянд, ки асоси пайдоиши бемории саратон гуногун буда, ин таъсири физикӣ, химиявию генетикӣ шуда метавонад. агар бемор дар вақти муайян муроҷиат накунад ва муолиҷаи ин намуди бемориро пеш нагиранд, табобати он муҳлати зиёдро талаб мекунад. дар табобати бемории саратон се намуд муолиҷаҳо, яъне амалиёти ҷарроҳӣ, муолиҷаи кимиёвӣ ва табобати нурӣ истифода бурда мешавад. дар байни ин беморро синни солашон аз 55-60 ва боло, инҳо қисми асосии ҳамин беморонро ташкил медиҳанд ва нагуфта намонем, ки дар дохили ин бемороне ки синни солашон 20-25 то 30 солаам ҳастанд. маркази саратоншиносии вилоят дорои ду шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, шӯъбаи кимиёдармонӣ, шӯъбаи табобати нурӣ, қисми ҷарроҳиву эҳё ва шӯъбаи дармонгоҳи машваратӣ мебошад. барои ташхису табобати бемории саратон зиёда аз 37 нафар мутахассисони соҳа кору фаъолият доранд. дар маркази саратоншиносии вилояти Суғд тамоми он шароитҳо барои муайян намудан, барои гузарондани муоина, барои гузарондани табобат мавҷуд аст. аз санаи 10 марти соли ҷорӣ инҷониб шӯъбаи табобати нурӣ ба фаъолият шурӯъ намуд, ки аллакай зиёда аз 150 нафар беморон дар ин шӯъба табобат гирифтанд. бино ба гуфтаи мутахассисон, роҳҳои табобати ин намуди беморӣ гуногун аст. пеш аз ҳама беморӣ саривақт бояд муайян карда шавад. баъдан муолиҷаи саривақтӣ натиҷаи мусбит доданаш мумкин аст. давоми 9 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 адад таҷҳизоти нав брандхастоб барои муайян намудани бемориҳои шуш ва 1 адад таҷҳизоти нафаси сунъӣ барои маркази саратоншиносии вилояти Суғд харидорӣ карда шудааст. дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ 5 намуд амалиётҳои ҷарроҳии наву мураккабро дар марказ ҷорӣ намудем, ки то ин дам беморон барои гузарондани чунин амалиётҳои ҷарроҳию наву мураккаб, ки ҳозир мо гузаронда истодаем, то ин дам беморон маҷбур буданд ба хориҷи кишвар ё ба маркази ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе сафар намоянд ва сарфаи маблағи зиёдро талаб менамуд. айни ҳол мо чунин ҷарроҳиҳоро дар шӯъбаҳои худ, дар шӯъбаҳои ҷарроҳӣ ҷорӣ намудем. бо дастгирии ҳукумати вилояти Суғд бинои нави беморхона бунёд гардида бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. айни замон таҷҳизоти тиббӣ фаъол аст. таҷҳизоти нурӣ истеҳсоли давлати Чехия буда бо лоиҳаи МАГАТЭ бо маблағи 15 миллиону 367 ҳазор сомонӣ харидорӣ карда шудааст. имрӯз табибони беморхона кормандони миёнаву хурди тиббӣ барои муолиҷаи беморон кӯшиш доранд. бо истифода аз таҷҳизотҳои муосир муроҷиаткунандагонро муолиҷа мекунанд, аммо ба ин нигоҳ накарда ҳодисаҳои фавт низ ба қайд гирифта мешавад. масалан, давоми 9 моҳи соли равон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта
дар сатҳи вилоят 143 нафар бо бемории саратон фафтидаанд. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилотии Хабар.